Бардора ҳамада салом алейкум. Чхеле ки ваъда карда будам, обзор мекунем каналҳои шуморо. Гарени хоб дорум брато. Видеоро шав симат кардастам. Ва дӯстози чанд қадари каналеро ки ман метавонам обзор карда, обзор мекунам. Ягон каналеро ки мисол яке дар обзор нағалтид, дар бораи дига каналҳо ман гап мезанам. Ҳаму ошибка ва ҳаму хатогиёро шумо вақте ки дар канали хитон ки вохӯрдем, метавонем ай ошибка ва ай хатогии дига кас бо шумо ёд бигирен. Шарт нест ку именно ҳар як канал нақта ба нақта бигӯед. Ин мисол ҳаст 10 та канале ки пашти ахилан якша ҷавоб мегӯяд, уҷа ҷавоби ҳамаш ай ҷавоби ҳам меброяд. Ҳечи бародаро, блогерое ки нав сар кардагиян муваффақият ва хуш омадин ба канали Эсим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Сар мекунем видеоро. Ва барои мухлисои варзиш гуфтанем ки бародаро дар любой намуд ҷанг бозиё шумо метавонед ки бо ба ғайр аз мухлисӣ сумам кор кунед ва ба промокоди Шарипов дар вақти регистратсия кардан метавонед бонус ба даст биёред. Ссилка дар комментарияи видео закрепит кардагия. Промокоди Шарипов фақат дар ҳамин ссилка кор мекунад. Ҳамрози дилҳо. Так, сразу якум ошибкаи канал подписчикота ҳуйка. Чи нағмаи майра намедонам подписчика маҳкам кардан. Ягон фоида надорад. Вақте одам мебинад подписчикои маҳкамай та дори, тамошобин хиёл мекунад та умуман надори подписчик. Так, мебинем видеоро. Яъне ки канал музикалния. Рост дарем ҳар ҷо музика гирифтагӣ, партофтагӣ. Ма дар бораи хи канал чӣ бугум? Боз агар бо дига каналҳом хеле боша. Бале, шумо дар хели канал мақсад каналтон калон шава, метавонед рекламаҳои прямой бигирен. Не ки то што ки монетизатсиятон гирён мешава ё ки намешава, ира ҳеҷ када шумо гарантия намедиҳад. Lion TV, деньги в сети. И дар бораи сум кор кардан дар интернет видео мекардаи бародар. Заработать в интернете ничего не делая за пару кликов. Вақте ки пару клик шид, это уже чего-то делаешь. Бародар ба худ як совет ака, то што ки каналат барои чӣ гуфтан пеш мера набера, канала ба забони русӣ мебурдай. То што ки видеои худ кардасти, аллакай мумкин хитам будонӣ ки агар надонӣ ма дату мегӯм ки ин сайт фақат ки дастам фоида меёрад. Сайт сохта гида. Худ шихри ки гуфти ки любое время метавона маҳкам шава. И дар ҳамон вақти маҳкам мешава ки мақсад одаморо манид мекуна аввал, суми кам мемуна, бурд мекуна. Уже десе бор суми кам қади бурд мекуна, ба мега ки бема суми калон монум ки реален бурд мекарда. Суми калон мемуна, так сайт маҳкам мешава. И хеле чизора ки хубаш совет натих созай. Агон реални чизои реалниро нишон мете мешава. А так худи канал нормални тарзи гапзанӣ, тарзи чӣ ҳамаш ҳеҷ проблема надорад. Видео реклама намерасад. Леки ман реклама намекунам барое ки ман тамошобиён дар хеле чира тавсия дода наметавонам ки будрои дар хеле чизе ки сум бимонанд ки метавонад ки маҳкам шавад. Ҳамин сабаб ман метавонам айра чӣ карда. А так нормални подходка чизо, тарзи видеоклип, тарзи чизош нормални. Бад нест. Қисса ТВ. И бародарам каналаш канали соз молодец. Мақсад дидам ки канало кунен, соз мешава. Мақсад хитон видео кунен, хитон нақл кунен ягон чира. Соз мешава чем ай ҳар ҷо ҳар чиз качад партофтан. Мақсад и хеле каналда мумкине ки монетизатсияш гирён кунанд. А канале ки ай ҳар ҷо музика мегирӣ, скачат мекунӣ, клип мегирӣ, мепартои, скорее всего намекунанд монетизатсия подключат. Ҳо мумкин ту подписчик бисёр кунӣ, ягон рекламаҳои прямой бигирӣ, не ки монетизатсияро фикрша метавонӣ накунӣ. Қисса ТВ созай, мешавад, гапзанӣ созай, ҳамаш созай. Бад нест. One Games якум ошибка интрод, яъне ки ҳам заставка аввали канала 14 секунд, 14 секунд заставкаи канала. 3 секунд. Пасай заставкаи канала. Бубро ҳамҷора ина то 14 секунд заставкаи канала рафтак, ай 14 секунд то ина ҷуҷа 43 секунд шид, нав бози ҳуиши сай загрузка. Бубрам ҷоша, мақсад тамошобин даст куш нашавад. Дар видео гап зад, мақсад видео нишон додеси, купи посылку гуфтеси, фақат нишон додеси, гап зад, мақсад чӣ кори кардаси, гап зад бо тамошобинда. Интересно мешавад тамошо кардан. Короче, в общем, канал то по Майнкрафт буда. Майнкрафт агар дарак надошта боши, уже хайпи Майнкрафт мурда. Ку хайп, не ки як чӣ мегум там дар канали Wine Games. Гапзан интересно мешава, одам тамошо мекуна. Ӯ ту ҳеҷ нагуфтеси, одам худаш аю просто тамошо карда медурая, бозӣ мекуна, ӯро тамошо мекуна. Яъне ки савол ба миён меяд ки ту бозӣ кардаси, я одам метавона будурая ҳам бозира кунад. Чӣ ба одам бояд худаш бозӣ накуна, будурая видео ки ту бозӣ кардаси тамошо кунад. Адаиҷа бояд як чиз боша, як фишка боша ки ӯ одам именно тура тамошо кунад. Ту бояд гап занӣ, дар гап занӣ ягон чизи интересни дошта бошӣ. Фаҳмидед? Просто так намешавад ягон.
Нига ТВ хайна тексти рэп чун MC баха 84 даҷҷола ёфтам. Пиздец. Яъне ки дар бораи даҷҷол, дар бораи рэп, короче, ҳамин чизе ки пеш омада скачат карда партаи бо дариҷаш насиҳат. Оскара! Яъне ки канала даже направлениша фаҳмида намешавад. Канали насиҳатие. Дар бораи Диловар Сафаров видеоша дизида мепарта ё ин ки дизида мегӯм хафа наша барои ки хай факт тамошо кунӣ хай бугӯ дар бораи тоист насиҳатие миёй ки бац не и рэп буда. Мегӯй рэп боша не и даиҷа миёй ки даҷҷола хабидан канали динӣ буда. Короче канала ини михели кадаи. Якам ошибка ки ту умуман видео намекунӣ дар ин канал. Ин хели канал дига куҷо абзор карданай. Адимуш ки хай ҳамун видеое ки ҳар ҷо скачат карди парти хай я направление ки я хел ки ҳамун тамошобин вақти канал ту медороя бидона ки мадан чи миёвам. Ин канали любойчие. Ин хели канал худ фикр кида худ ҳамин ма як гап мегӯм ки вақте ки шумо канала месозен шумо ҳамчун подписчик хитона фикр кунед савол хитон дадем ки агар ма тамошобин бошум дар ҳамин канал подписатсия мекардам. Ҷовид AG Pro официал. Короче иям хеле музикальный каналай хай ози канали дигар да ма гуфтам ту худ алака уже хит карди брат гуфтам. Ма ячида ҳайронам чи ба ами бисёри одамо ами хеле фикр мекунанд масалан ин хая блогера мебинанд як чиз дигар мебинанд. Мисол одам канал дора медонанд ки ӯ сум кор мекунад завқшон мекунад мега хай бе мо ҳам сум кор кунем фикр мекунанд ки ҳамин сум кор кардан может просто так мешава ҳамин канала месозиву ва ҳар ҷо ҳар чиро мегирӣ худат сиёмка намекунӣ худат гап намезанӣ просто ҳамин хеле мегириву даиҷа мепартои ҳамин оянда пеш мерава ҳамин қати сум кор карда мешава охир не бародаро хеле гап дар ягон ҷо нестай. Бале ман намегӯм ки чӣ накунед шумо бикунед канал бисозед ман дар видеом тавсияву совету додагим ҳамаш барои пешрафтани шумо ҳам кор кунед не ки просто так ничего не бывает. Канала вақте ки сохтен мисол ма YouTube да кор мекунам мақсад дошта бошӣ ту реально бояд кор кунӣ реально бихезӣ худат гап занӣ худат видео кунӣ бояд хеле шумо кардасен як гузаргузие ин мисол мегирам мисол канала ту кушодагӣ репи фалон репера партофтагӣ охир репер худаш канал дорад тамошобин барои репи ӯро гӯш кардан канали ҳамон одам медорад тамошош мекунад. Фаҳмидия ки гап дар чӣ меравад? Саид Дуди Ғам. Ман метарсам ки ҳозир ҳаминҷа канали авторски намеоям дар ҳамин қадар видеомон. Мумкин ки ҳама каналҳо фақат почеркчун як хел боша ҳамин видеои скачат кардаи партагӣ. Ишам ҳам хеле Саид Дуди Ғам ишам ҳам музика дорад. Ишам ҳам яй. Ман намегӯм ки канали музикалӣ намешавад. Канали музикалӣ мешавад агар шумо худтон музикант бошед. Мисол ҳофиз бошед, пожалуйста бигӣ пайдои хита парто. Навозанда бошед, музикои хита бигӣ парто. Просто айхта гап даиҷа мерава ки айхта. Ё ки тина мисол мусиқӣ дар завқ дошта бошиву на мусиқӣ навохта бутонӣ, на хонда бутонӣ. Ту метавонӣ дар бораи мусиқиё гап занӣ, дар бораи клипҳо гап занӣ. Мисол мегирем, канали музика мекунӣ. Мисол дар соли 2019 кадом байт ай ҳамада хит вишид, ай ҳамада зури-зур пешрафта шид, кадом байт ай ҳамада хуш шид, кадом чи ихешид, кадом репер ихешид, кадом сароянда ухешид. Мисол абзор новости дар бораи клипу музикаву сарояндао. Мисол намеша ҳам канали музикалӣ мешава, ҳам бо авторские ки ту худат видео кардаси. Ту 100% метавонӣ бигӯ ки авторски видеои ман. Бале ту дар бораи музикаву репу дигар чизо гап задасти, ӯ не ки ту худат гап задасти, худат абзоршон кардаси. Ин уже ай ту мешава. Ай хеле ки ту просто мегири ай гӯшашу дар канали худат мепартои бе ягон тағйирот ворид кардан. Ман медонам каналҳо ҳамашон мақсадшон як чизае ки мақсад сум кор кунем ай YouTube. И қадар агар чи набоша и қадар талош ки канали мара бо бинч хеле ай тош кун мада менависам бо реклама кун исм кун усм кун агар мақсад сум кор кардан боша и қадар да одам намекунад. Мақсад сум кор кардан ай не ки бардоро сум кор кардан охир просто так намешава ай воздух намеяд. Тем боли YouTube да бисёриё мисол блогерро мебинанд менависам ку суми бидард миён кор мекунем реале тамошобина амиёра мехонанд ҳамин намуд комментариро ҳам хеле фикр мекунанд не бардоро и заблуждени калон блогери суми ҳавоӣ нест. Так дар таҷики филмс шогирди Фараҳман Каримов намози иди Қурбон. Дӯстам иди Қурбон муборак. Муин ман дар ғами ту. Ҳоҷи Мирзо то охири видео тамошо кунед. Дар як канал ҳам мусиқияй, ҳам дар бораи намоза, ҳам Ҳоҷи Мирзо. А чё так можно было, что ли? Бардар ма гапҳои пешина дар як каналҳо гуфтам аллакай хит кардӣ.
برادران عزیز، به شما داروهای گیاهی را توصیه می‌دهم اپیدمی پستا برای به قوت کردن مردانگی، برای شخصانی که کودکدار نمیشن فوی سپرم را زنده کردن، همچنین برای شخصانی که در وقت همخوابه شدن به حرکت میباشند و همچنین برای ورزشکاران توصیه داده می شود. یکی از داروهای گیاهی دیگر اینفرینگ می باشد، برای مردهایی که زنهای خود را راضی نمی‌کنند در وقت همخوابه شدن تیز کارشان را تمام می‌کنند. شما می توانید همخوابه شدنتان را تا 45 دقیقه دراز بکنید. سمیوان برای وزن گرفتن و شخصانی که به ورزش مشغولند به نهایت پیشنهاد خوب می باشد. خلبه برای خنک زدگی، سنگ گرده، پروستات، پیشابدان، همچنین حدیث پیامبر است که به صد درد دوا می باشد. برادران عزیز، اگر شما خواهید که از این داروهای گیاهی دسترس کنید، با رقمی که در روی اکران می‌بینید زنگ زنید.